ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Инак дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз соколи кирпич бо шикатур мебошад дӯстон ва рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. ҳар ки ҷое бошен сиҳати саломат ва худо нигаҳбонатон бошад дӯстон. сар мекунем видеора. 4 угли стено дики каме загия дӯстони азиз ва танаи стена худаш соколи кирпич загияй. баландии кирпичи мо 10 сантиметр дӯстон, дарозии кирпич 20 сантиметр. видеоро то охира тамошо мекунем дӯстон ва дастгирро фаромӯш намекунем ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман даромада обуна шаванд дӯстони азиз. ва аз шумо миннатдорам барои дастгиритон дӯстон. И сокони кирпич байнами қимис симинти я бишни қаззадагия как шкатурори маяк партофтаги шкатур кардагия баъдан хат кашидаги сокони кирпича баровардагием дӯстон. ва ҳар яки шумо метавонем фикру ақидаи худро дар комментария бинависонем. фикри шумо барои мо муҳим аст дӯстони азиз. ва касоне дар маҳқули ҳам хел намуди ремонт метавонанд дар номерои болои экран мондагӣ занг бизананд. нашоти нарх набош бо чахчаҳ мекунем. ва касоне ки мехоҳанд хел ремонт кунанд ва мехоҳанд попробит кунанд худшон шитоби хел сокони кирпич бизананд, метавонанд занг бизананд. тарзи коркардша бо мефаҳмонем дӯстони азиз. ин видеоро тамошо кунем ва ҳамун лайкотонро дареғ надорем дӯстони азиз. чанд қадар шумо дастгирӣ кунем мо ҳам қадар пешравӣ мекунем дӯстони азиз. ва хулоси гап ҳар ки ҷое бошен дӯстон боқӣ сарбаланд хонаобод бошен ва ҳазор раҳмат барои дастгиритон.